ҳама бояд донанд, ки то ҳанӯз хавфу хатари бемории сироятии COVID-19 барҳам нахӯрда, аз шаҳрвандон барои ҳифзи саломатӣ риояи чораҳои беҳдоштиро талаб мекунанд. Дар асоси талаботи ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ ва мубориза зидди коронавирус, масъулини мақомотҳои дахлдори давлатӣ, аз ҷумла милитсия дар ҷойҳо корҳои фаҳмондадиҳиро пурзур намуда, шаҳрвандонро аз оқибати муносибати бепарвоёна нисбат ба коронавирус огоҳ намуда, риояи чораҳои худмуҳофизатиро талқин мекунад. Дар даромадгоҳ ё дарвозаи шаҳри Гулистон ҳамарӯза гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби милитсия ва масъулини хадамоти санитарию эпидемиологӣ сафарбар мешаванд ва ба сокинон ва меҳмонони ба шаҳр воридшаванда корбарӣ менамоянд. Шаҳри Гулистон бо мавзеъҳои истироҳатии худ чун солҳои қаблӣ таваҷҷӯҳи сайёҳаткунандагонро ҷалб менамояд, аммо бемории паҳнгаштаи COVID-19 баргузор намудани чорабиниҳои маърифативу огоҳкунандаро зарур мешуморад. Аз ин лиҳоз гурӯҳҳои кории мақомоти милитсия дар ин самт корбарӣ намуда, дар баробари тақсими ниқоби тиббӣ ба нафарони эҳтиёҷманд моҳияти риояи гигиенаи шахсиро мефаҳмонанд. Дар шаҳри Бӯстон низ қувваи воситаҳои сохторҳои ҳукуматӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, хиёбону гулгаштҳо барои пешгирӣ аз бемории коронавирус чорабиниҳои тавсиявӣ гузаронида, аҳолиро барои роҳ надодан ба бепарвоӣ аз қабили гаштугузор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бе ниқоби тиббии муҳофизатӣ, риояи фосилаи иҷтимоӣ, худдорӣ кардан аз ташкили маърака ва ҷашну маросим бо иштироки одамони зиёд огоҳ мекунанд. Ҳамзамон ба нафарони эҳтиёҷдошта ниқоби тиббии ройгон тақсим карда мешавад. самти дигари фаъолияти гурӯҳҳои корӣ бо усули хонагаштак ба роҳ монда шудааст, ки дар ҳайати он нозирони минтақавии милитсия, ходимони тиб, санитарию эпидемиологӣ ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шомиланд. Дар суҳбати рӯбарӯ бо мардум ҷиҳати пешгирӣ аз бемории сироятӣ тавсияҳои беҳдоштӣ дода шуда, ҳамзамон аз шароити омодагии шаҳрвандон дар муқовимат бо COVID-19 маълумот барои минбаъд муайян намудани самти фаъолият ҷамъоварӣ мешавад. имрӯзҳо аз ҷониби гурӯҳи корӣ оид ба тозаву озода нигоҳ доштани манзили истиқоматӣ, тоза кардани ашёҳои рӯзгор, ҳатман риоя кардани гигиенаи шахсӣ ва истифода намудан аз ниқобҳои муҳофизатӣ, ҳамзамон риоя кардани масофа байни ҳамдигареро фаҳмонда дода истоданд. Ва инчунин дар анамин гурӯҳҳои корӣ, ки духтурони тибби оилавӣ шомил ҳастанд, аз ҷониби онҳо низ маслиҳатҳо ва тавсияҳои хеле муфид дода шуда истодааст. ва ман гумон мекунам, ки албатта риояи қоидаҳои беҳдоштӣ имкон медиҳад, ки хавфи сироят ва паҳншавии бемории COVID-19 коҳиш ёбад. Кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҳамчун узви фаъоли ситод оид ба пешгирӣ ва мубориза зидди коронавирус дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои давлатӣ дар ҳифзи саломатии мардум ҳиссагузорӣ хоҳанд кард.